ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта хона, замин, квартираҳои нав омода кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромат, сурат ва маълумота дар номеро имо ба сайт мо рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мекунем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз сератора душанбе, заминҳои фурӯшӣ аз сератора душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Боғдод, аз Абдураҳмони Ҷомӣ, аз ноҳияи Данғара, Кӯлов, Ваҳдат, Ҳисор, аз ҳар куҷо ҳастаем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 160 сомонӣ. навоша бошад мо сар мекунем то охираш тамошо кунем. маромат рафтем то охираш тамошо кунем. якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар маҳаллаи Кайонуш гуфтага аст соҳибшон. дигар маълумотои пурра аз соҳибашон. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ҳоҷатхона, ошхона, ҳаммом дорад. боз як хонаи дигар хонаи зимистона аст ки вайашам тайёр, хонаи барак, опшин 5 дар хона бо ошхона баня, калидор, гирдаш поли худ бо симент блокати маҳкама, даврӯзаи нав часпондагӣ, хонаи навсохт, хоб ремонт кардаги аст, пад абой ҳамаш тайёр аст. хонаҳо фигурош задаги аст, пад абой тайёр аст. фақат ҳамин абойтона мезанем, медорем зиндаи ҳамин хелам зиндаи кардам временкош тайёр аст бо 4 дар хонаш кард. калидори дарош адур аст бо дари главниям дорад. гирдуванаш поли худ маҳкам, то хонара роҳи асфалт аст, мактаб, мағоза, чизои лозимӣ дар наздикиш. дастрош самага сум дар кора мефурӯшад бо нархи 270 000 сомонӣ ба дром бо арзона мешавад. 270 меган бо конкретна кадоме ки харидор аст арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда позитсияни кор мекунад. ҳамин номеро шуна бо ватсапам пайваст доранд. ягон маълумотои иловагишон хоҳед фаҳмида, аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотои пурраша мегиред. прамой дар ҳамин рақамҳо шумо занг занен, маълумотои 100% аниқша метиҳад маромат. дӯстони азиз, агар шумо дар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, маромат, сурат ва маълумота дар номеро имо ба саб рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем лайкотона фаромӯш накунед, гузорем ва силкаи навори моро дар ватсап имо чиз дорен падилсаш кунед. дуюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гипразем гуфтага аст соҳибшона ки шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дар Гипразем, маҳаллаи Шайнак. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, баня дорад. яъне ки дӯстони азиз, ҳоҷатхона дута баня, кондитсионер, термиз, кухни гарнитур, шкаф, стенка, ҳамин хел шуда ки бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. хонаи навсох бо ремонтҳои замонавии люкс, ҳамааш шароитош муайян аст, фақат медорен зиндагӣ мекунед. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дар номатон када метиҳанд. дар они хонаҳо евромонтаж, евроремонт ҳамаш кадагӣ 100%. хайр дар навор ҳамаш дидем ки чӣ хел хона тоза озода, чӣ хел ремонт кардагӣ аст, ҳама чӣ бо дардуруш доштаем. дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ бардорем ки боз арзонтара мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100% мегӯяд тайёра дар номатон оформед ва обслуживаачам позитсияни дорад. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст кор мекунад. ба кадоми шумо агар ҳамин хона ки лозим бошад аз шаҳри Душанбе, аз тарафҳои Гипразем, маҳаллаи Шайнак, дигар маълумотои пурраша мегиред, маромат занг занед. нарх шахаи чӣ хеле гуфтам 370 бо арзона мешавад. дӯстони азиз, кадом намуди хонаҳо ба шумо ки лозим бошад дар комментари нависед, мо ки ёфтем албатта пешкаштон мекунем. хоҳен квартира, хоҳен замин, хоҳен мошин, дар комментари нависем. мо дар видеои оянда баъди шумо видео карда пешкаш мекунем. сеюм хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Истиқлол гуфтага аст соҳибшон. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки обсвет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. гирди хона маҳкам, качалкаи об, пушт хона мегӯяд забор гирифтага аст бародарон ва дар ин рақамҳошон мегӯяд ватсап пайваст дорем бо нархи 145 000 сомонӣ бародарон боз арзона мешавад. даруни хонаҳо ҳамашон ремонт кардагӣ, гирдаш маҳкам,
хай обсветчам гуфтиян дастрош мега нархи 145 та мондиян бо ягон сум мега арзон мешавад то қасуми холӣ гуфтагааст алиш палиш ягон чи нагуфтиян ба кадоми шумо ки аз територияи шаҳри ваҳдат ҳамин хелхона ки лозим бошад як бор қадшон тамос биромада маълумотҳои бештарша гирен. дӯстони азиз бозам агар такрор шуда узри зиёд мехоҳем ки агар шумодам чунин заминҳои фурӯшии хонаҳо мошинҳо барои фурӯхтан бошад марама дар ватсап иморо кунед мо дар видеои оянда эълонда мегузорем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдрон квартираи фурӯшӣ аз територияи шаҳри душанбе дар райони сино пахтакор гуфтага аст канечкаи маршрути 2 ва 19 райони сино пахтакор канечкаи 2 ва 19 гуфтага аст соҳибшон. як хонага квартира аст ки дар дуюм ошӯина қарор дорад 28 квадрати метр бо свет таъмин аст ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ва ванна канализатсия доми нав ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст ки медонӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. инам дом аст инам хеле маълумотҳо пешниҳод шудагӣ аст кадометон ки мехарен ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳем фаҳмидан рақамошон ҳаста ҳамагӣ бо нархи 170 ташмега соҳибшон бо арзона мешавад. рақамошон 715 катисаи нами рақамошон аст намедонам чи хеле симкарта бошаи 715 нами рақам доран нами кор мекунад. кадометон агар хоҳем харидан ягон маълумотҳои иловагӣ рақамошонда тамос мегирем. дӯстони азиз агар ки имконат бошад ҳамин навори моро через VPN тамошо кунем барое ки барои мо хеле муҳим аст программаи VPN аст качат кунем ва навори моро ҳамин хел тамошо кунем. панҷум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон аз територияи душанбе аст ки дар райони фирдавсӣ замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аз райони фирдавсӣ шаҳри душанбе дар гӯша фақат райони фирдавсӣ гуфтиян тамом ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки фундаментош рехтагӣ аст баъдрон як дар дудора фундаментош рехтагӣ тайёр гирдаш маҳкам ва обсӯчам дорад лаби роҳ дар одамо зиндагӣ доранд територияи фирдавсӣ гуфтагӣ аст эмина дар гӯша нагуфтиян дастрош мегад мефурӯшад бо нархи 95,000 сомонӣ барадон ки 4 сотиқ замин дорад як дар хона временка гирдаш маҳкам обсӯчам ҳастай фундаментҳои хона рехтагӣ тайёр. хоб ягон маълумоту иловагии хоҳем фаҳмида барои замина харидан шуда ина рақамошон мегафон аст бештар маълумот аз замин рақамо дар комментария хоҳиш кардем ки аз територияи душанбе замин монем ина баъди шумо ҳамин қадр замин ёфт шуд бартон пешкаш кардем ҳозира шуда дигар замини фурӯшӣ аз душанбе дигар нест агар ки шуд мо албатта пешкаштон мекунем дастгиротона фаромош накунед ва навора подлисаш кунед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон бояд агар квартира аст ки аз територияи душанбе пойтахт дар профсоюз гуфтагӣ аст рӯпарои супермаркети софия наздикии русская кухня михел наистия сехонага квартира аст ки дар якум ошӯина қарор дорад 50 квадрати метр доми кирпичини 4 ошӯина аст ки дар якумаш қарор дорад бо обсвет доимӣ таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня ванна калидор ремонтҳои замонавӣ ҳамаш аст евромонтаж кардагӣ аст квартира мега тоза ва озода рӯпарои қафои супермаркети софия гуфтагӣ аст соҳибшон ҳамагӣ бо нархи 430,000 сомонӣ мега нархи квартира аст бо арзонам мешавад ҳамаи чизе чора дорад не ки нагуфтан ки қатиш метия наметия инаша ягон чи гуфтагӣ нест барои ки камтар қиматтар аст мумкин ки ҳамин чизе чораша қатиш яъне ки ҷои бениҳоят мега хуб аст омада аз пеш бинен ҳамаи чизҳои намин даркорӣ мега дар наздикиш ҳаста. дӯстони азиз хай худтон хулоса кунед ки қимат аст арзон аст ва рақамошон мегафон аст кор мекунад дигар маълумотҳои пураша аз ҳамин рақамҳо мега лайкора фаромӯш накунед. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон инашам аз територияи душанбе аст ки ай ориентир пеши цирклаби роҳ гуфтага аст соҳибшон духонага квартира аст ки дар 17 ошӯина қарор дорад 62 квадрати метр сехонага ёки чорхонагаам када метонем об свет ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня ванна ремонтҳои замонавӣ люксай бо ҳамаи чизо чораш таъмин аст баъдрон ки фақат медонем зиндагӣ мекунем ҳамаи чизош нав аст ҳамаи чизои зиндагӣ мекардагӣ дорад лаби роҳа мега пеши цирк ориентир дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 400,000 сомонӣ мега соҳибшон бо арзонтарам мешавад барое ки доми нав аст беҳтарин ҷуда аст ва ҳамаи шароитош муҳайё аст
خب کدامی که با نالیچ سومکتی میگیره ارزانتر هم میشه و این رقمشون است مگافون کار میکنه دیگه معلوماتای پرش از این رقم میگیره. پیش سیرک دو خانگی 17 ماشین لیفت دارد 60 کوادرات همگی با نرخ 400,000 سومانی بدرو با ارزانتر هم میشود. در رقمشون زنگ زنید مسئولیت کنین و ارزان کنین کوارتیر را خرین. اگر شما هم چنین کوارتیر فروشی خانه زمین ماشین چیزی که برای فروختن باشد در واتساپ ایمو کنین در ویدیو آینده فروشته میگذاریم. در امضا نوار همخواه خانه های فروشی بود که پیشکش کردیم تا ویدیو آینده خدا نگهدار همه شما.